салом алайкум, подписчикои CGM мо тасмим гирифтем дар бораи мошинаи ҷаки F5 маълумот диҳем. Яке аз беҳтарин мошинаҳои ҷаҳон мебошад. номри 1 дар ҷаҳон эътироф шудагиаш ҷаки F5 2 сол гарантия дорад. моделиш 2023 ҳисоб мешавад. нархиш 3500 сомонӣ. доставка ва установка дар дохили шаҳр бепул. бовар ки ба таърифам меарзад беҳтарин мошина. ман агар худам дузона мешудам ин мошина якта мехаридам. хайр ҳафте давомаш сар мекунем. ин мошина мисол оригинал дар тагиш печат дорад. качестваш олия. 2 сол гарантия, доставка ва установка плюс. дар видео я лайк мон далши видеоро тамошо кун. ҳама намуди мошино дар видео мекунем. фақат дар комментария бинавис, ягон фикрта баён кун ки ин видео чӣ хеле кадоме комментария хуб менависад. дар видеои дигари ман нишон метиҳам, ҳатман видео мекунам. дар видео лайк мон, подписат кун. далши видеоро мо бисёр мекунем. нафароне ки бисёр дастгирӣ мекунанд моро иншаалло дастгириш мекунем. кадоме ки ҳамин тарафи YouTube канал менависа ё занг мезанад, нашоти мошина аксия дорад. худованд нигаҳбонтон.